салом ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мегӯяд. оғоз мекунем. финали Лигаи Аврупо аз он чизе интизораш доштем волотар сурат гирифт. ҳоло дар Аврупо аниқтараш дар расонаҳои хабарию шабакаҳои иҷтимоӣ маҷозан номи мусобиқаи Лигаи Аврупоро Лигаи Эмери ном мебаранд. медонед барои чӣ? аз 5 маротибае ки Унаи Эмери ҳамчун сармураббӣ дар финали Лигаи Аврупо буд, дар 4-аш ғолиб баромадааст. пеш аз бозии финалии Лигаи Аврупо миёни дастаҳои Манчестер Юнайтед ва Вильяреал ҳамагон ҳадс бар он мезаданд ки МЮ ҳатто бе мушкилӣ метавонад ки чемпиони имсола бошад. аммо сери Унаи Эмери ҳамчун гурги борондидаи ин маърака ба равишҳои Уле Гуннар Сулшер чун девори чин монеа гузошт. ин бозӣ шояд дарозмуддаттарин бозии ин мавсим буд ки дар дақиқаҳои асосиву иловагӣ ҳар ду тараф танҳо як голӣ заданд ва кор то пеналти рафт. марҳилаи зарбаҳои 11-метрае ки ба фаъолияти варзишии дарвозабони Манчестер Юнайтед Давид де Хеа боз як доғи сиёҳеро зам кард. мегӯянд барои баъзе одамҳо нони ҷав баҳона аст. ҳамин мақол ҳоло ба ҳолати де Хеа дар мехӯрад. дар Англия мағлубияти Манчестер Юнайтедро пурра бар сари де Хеа бор карданд ва ӯ антиқаҳрамони ин бозӣ аз ҷониби мухлисон унвон дода шуд. зарбаҳои 11-метра то ҳадде дароз тӯл кашиданд ки ҳамаи бозигарони дар майдон буда як пайҳам иҷро карданд ва ниҳоятан навбат ба дарвозабонҳо расид. дарвозабони Вильяреал ба қавле як бало карда гол зад, аммо зарбаи Дехеаи Бетолеро ҳамтояш аз дастаи испанӣ баргардонид. Унаи Эмери сармураббии дастаи Вильяреал қаблан 3 маротибаи дигар бо дастаи Севилия ҷоми мусобиқаи мазкурро соҳиб гардидааст. хулас дастаи Вильяреал имсола чемпиони Лигаи Аврупо гашту Манчестер Юнайтеди Сулшер боз мавсимро беҷоиза хотима бахшид. дар футболи ҳозир сармураббиро барои беҷоиза мондан дар 6 моҳи кориаш ба истеъфо равон мекунанд. аммо ман ба сабру тоқати раисони Манчестер Юнайтед қоил. инро мегӯянд болои сӯхта намакоб ё ба таври худамон агар гап занем, дар ҳамин вақти бепулӣ боз як мушкилии дигар зам шуд. Реал Мадридро дар назар дорам. дирӯз дар майдони хонагии Реал Мадрид Сантьяго Бернабеу ки дар ҳоли таъмир қарор дорад, сӯхтор ба амал омад. гуфта мешавад ки сӯхтор дар вақти корӣ ба миён омад ки коргарони майдон ба хомӯшсозии оташ қудрат накарданд ва мошинҳои мақомоти сӯхторхомӯшкунии шаҳри Мадрид ба кӯмак шитофт. Sky Sport хабар медиҳад ки бино ба гуфтори кормандони бошгоҳ сӯхтор осеби ҷиддӣ расонидааст, вале хисороти он то ҳол маълум нест. Мундо Депортиво низ бо нашри як хабар аз маълум набудани сабаби сӯхтор расонаӣ кард ва ин маълумотро кормандони бошгоҳ пинҳон нигоҳ медоранд. вақти мушкилӣ доштан дар хона сӯхтор мешавад ку аз ҳама ҷои мушкили зиндагӣ ана ҳамин ҷо аст. Антонио Конте баъд аз ғолибияташ бо дастаи Интер дар серияи А инак симаташро тарк кард. ин аз чархи фалаку ин аз музди меҳнат. дастаи Интер аз мавсими 2009-2010 инҷониб ягон маротиба дар чемпионати Италия ғолиб набаромада буд ва бо шарофати маҳорати олии мураббигии Антонио Конте ин даста мавсими ҷорӣ ҳамаи зурдастаҳо аз ҷумла Ювентусро паси худ гузошт ва 19-умин ҷоми чемпионати мазкурро дар таърих ба шаҳри Милан бурд. дирӯз хабар дода шуд ки Антонио Конте расман аз симати сармураббигӣ озод карда шуд ва сабабаш ин ба мувофиқа нарасидани ӯву моликони бошгоҳ будааст. сомонаи расмии бошгоҳ бо чанд ҳарфи мутахассисро аз хона гусел карданд. сомона навиштааст ки дастаи Интер ба Антонио Конте барои садоқат ва маҳорати олии сармураббигиаш ки ба мо ҷоизаи чемпионӣ тӯҳфа кард сидқан ташаккур мегӯяд. номи Антонио Конте абадан дар саҳифаҳои таърих навишта мешавад. навиштааст сомонаи Интер. гуфта мешавад ки лоиҳаи пешгирифтаи раҳбарияти бошгоҳ ба Антонио Конте писанд наёмад ва мутахассис бо хоҳиши худ дастаро тарк мекунад. ҳоло маълум нест ки сари чӣ лоиҳаи онҳо баҳс карданд, вале ман чунин гумон дорам ки гап сари Суперлига меравад. бовар кунед ё не, ҳамин тобистон Суперлига таъсис меёбад. медонед чаро? чун 4 дастаи асосии дунё ҳамон ҷоянд. ҳозир дар мавриди Суперлига гуфтем, акнун давомаш медиҳем. Ассотсиатсияи футболи Аврупо УЕФА расман зидди дастаҳои Реал Мадрид, Барселона ва Ювентус парвандаи интизомӣ боз намуд. бошгоҳҳоро барои вайрон кардани асосҳои ҳуқуқии УЕФА гумонбар мекунанд. сомонаи расмии УЕФА бо нашри як изҳорот навиштааст ки баъди анҷоми тадқиқотҳои шуъбаи этика ва интизомии Ассотсиатсияи футболи Аврупо зидди дастаҳои Реал, Барселона ва Ювентус парвандаи интизомӣ боз карда шуд ва ҷузъиётҳои бештари ин масъала чанде баъд нашр хоҳад шуд. навиштааст УЕФА
ФИФА. Бинобар иттилои расонаҳои боэътимод, агар парвандаи мазкур тасдиқ гардад, пас ҷазояш ин хел аст ки дастаҳои мазкур аз чемпионатҳои аврупоӣ муддати 2 мавсим маҳрум карда мешаванд. Тасаввур кунед, ин се дастаро мо 2 мавсим дар Лигаи Чемпионҳо намебинем. шумо мутмаин ҳастед ки се дастаи мазкур дар чунин мусобиқаҳо набошанд? одатан дар ин хел масъалаҳо миёни баду бадтар бадро интихоб мекунанд ки баъдаш ин суперлига аст. дастаи шоҳона Зинедин Зиданро аз симати сармураббигӣ барканор мекунад. инро журналисти машҳури варзишӣ Фабрицио Романо расонаӣ кард. ба истилоҳ эраи Зидан дар Реал Мадрид хотима меёбад. чунин менависанд пойгоҳҳои хабарии испанӣ. қаблан Зидан худаш ин хабарро ботил хонд ва гуфт ки ман дар даста кор кардан мехоҳам, аммо раҳбарияти бошгоҳ дар хусуси ояндаи ӯ нақшаҳои дигар доранд. Фабрицио Романо навиштааст ки ҳафтаи оянда Реал аз истеъфои Зидан эълон мекунад ва Массимилиано Алегриро ҳамчун сармураббии нави даста муаррифӣ хоҳад кард. Алегри аз соли 2014 то соли 2019 вазифаи сармураббигии дастаи Ювентусро бар уҳда дошт ва баъди истеъфо даъвати чандин абардастаҳои аврупоиро рад ҳам кард ки Фабрицио сабабашро дар интизории даъвати дастаи шоҳона медонад. сабаби барканории Зидан ин мавсими ҷорӣ бе ҷоиза мондани даста аст ки ба раҳбарият писанд нест. дар қатори Алегри номзадҳо барои ишғоли курсии сармураббигӣ ин собиқ футболбози дастаи Реал Мадрид, Раул ва сармураббии мунтахаби Олмон Йоахим Лёв мебошад. ба фикри шумо кадомаш зур аст? ба гумони ман Гвардиола ки дар ду ҳаёташ ба Реал намеравад. хабарҳои нав атрофи дастаи Барселона. дирӯз тамоми расонаҳои хабарӣ иттилоъ доданд ки Лионел Месси аллакай бо президенти бошгоҳи Барселона вохӯрӣ анҷом дод ва дар мавриди тамдиди шартнома машварат ҳам кард. гуфта мешавад ки Месси тибқи гуфтугӯ муддати 2 мавсими дигар шартнома ба имзо мерасонад ва дар мавриди кам кардани маош низ ҳар ду тараф розигӣ доданд. ин ҳамо овозаву воҳимаҳои ба ПСЖ ва Манчестер Сити рафтани аргентинӣ баъди хабари мазкур мисле ки хотима ёфт ва ягон расонаи хабари дигар дар ин мавзӯъ чизе нанавишт ки то ин дам камаш як 10 хабар рӯзе нашр мегардид. хабари ба қавле бомбаи дигар ин аст ки Жоан Лапорта, президенти бошгоҳи Барселона, рӯзи якшанбе баъди бозии финалии Лигаи Чемпионҳо бо Пеп Гвардиола вохӯрӣ анҷом медиҳад ва мавзӯи баргашти ӯро ба Барселона мавриди таҳлил қарор медиҳанд. Жоан Лапорта аз натиҷаҳои сармураббии ҳолландӣ Роналд Куман розӣ нест ва мехоҳад Гвардиоларо ба Каталония баргардонад. мегӯянд зери коса нимкосае ҳаст. шартномаро тамдид кардани Месси бесабаб набудагист. агар Гвардиола ба Барселона баргардад, пас Месси ба ҳеҷ ҷое нахоҳад рафт. чизи дигаре ки баргашти Гвардиоларо ба Барса наздиктар мекунад, ин ба дастаи каталонӣ пайвастани Серхио Агуэро мебошад. шояд ба Барса рафтани Агуэро нақшаҳои пешакиву пинҳонии Гвардиола бошад. худо медонад. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.